Салому алейкум ба ҳама. Мувофиқатоварӣ аз фанни адабиёт. Жанри асарҳоро муайян намоед. А4, Б3, С1, Д2. Ба кадом намуди шеър мансуб будани байтҳои устод Рӯдакиро муайян намоед. А4, Б1, С2, Д3. Ба кадом намуди шеър мансуб будани байтҳои устод Рӯдакиро муайян намоед. А4, Б1, С2, Д3. Ба кадом навъи қасида мансуб будани байтҳои устод Рӯдакиро муайян намоед. А5, Б1, С2, Д3. Жанри асарҳоро муайян намоед. А2, Б3, С5, Д1. Навъи асарҳоро муайян намоед. А4, Б1, С2, Д5. Дар кадом жанри адабӣ навишта шудани асарҳои Фазлиддин Муҳаммадиевро муайян намоед. А3, Б4, С1, Д5. Навъи асарҳоро муайян кунед. А4, Б3, С5, Д1. Жанри асарҳоро муайян намоед. А1, Б4, С5, Д3. Жанри асарҳоро муайян намоед. А3, Б4, С1, Д5. Мувофиқатро муайян кунед. А4, Б5, С2, Д3. Дар кадом жанри адабӣ навишта шудани асарҳоро муайян намоед. А3, Б2, С4, Д5. Жанри асарҳоро муайян кунед. А4, Б3, С2, Д1. Дар кадом жанри адабӣ навишта шудани асарҳоро муайян намоед. А5, Б4, С3, Д2. Жанри асарҳои халқиро муайян намоед. А3, Б1, С2, Д4. Мувофиқатро муайян кунед. А5, Б3, С1, Д2. аз рӯи муҳтаво чӣ гунагии асарҳои зеринро муайян кунед. А4, Б5, С1, Д2. муайян намоед ки байт дорои кадом санъати шеърӣ аст. А4, Б5, С1, Д3. чӣ гуна асар будани навиштаҳои Садриддин Айниро муайян кунед. А4, Б5, С2, Д3. сухан дар бораи кадом адиб аст. А5, Б4, С2, Д1. муайян намоед ки сухан дар бораи кадом адиб аст. А5, Б4, С2, Д1. муайян кунед ки сухан дар бораи кадом адиб меравад. А3, Б5, С1, Д2. ки будани паҳлавон симоҳои достони Суҳробро муайян намоед. А3, Б4, С2, Д5. муайян намоед ки носири Хусрав дар байтҳои зерин ба кадом масъалаҳои вобаста ба зиндагӣ ва андешааш ишорат кардааст. А5, Б4, С2, Д1.
муайян намоед, ки Фирдавсӣ паёмҳои зеринро дар кадом бахши шоҳнома овардааст? А.Д. Б1 С4 Д5. муайян намоед, ки атори нишопурӣ дар байтҳои зерин чӣ гуфтан мехоҳад? А5 Б2 С3 Д1. сифатҳо ва амалҳои додашуда ба кадом симаҳои достони Кова ва Заҳҳок хосанд? А5 Б1 С3 Д2. шарҳи муносиби байтҳои низомии Ганҷавиро интихоб кунед. А4 Б1 С5 Д3. сухан дар бораи кадом асари низоми Ганҷавӣ меравад? А.Д. Б3 С4 Д1. сухан дар бораи кадом асари Абдураҳмони Ҷомӣ меравад? А5 Б4 С2 Д1. муайян намоед, ки сухан дар бораи кадом асари Абдураҳмони Ҷомӣ меравад? А.Д. Б5 С1 Д3. мавзӯи байтҳои камоли хуҷандиро муайян кунед. А3 Б4 С5 Д1. муайян намоед, ки Ҷалолиддини Балхӣ дар байтҳои зерин чӣ гуфтан мехоҳад? А3 Б2 С1 Д4. муайян намоед, ки Абдураҳмони Ҷомӣ дар байтҳои зерин чӣ гуфтан мехоҳад? А.Д. Б1 С5 Д4. маънои байтҳои зерини Ҷалолиддини Балхиро муайян намоед. А.Д. Б1 С5 Д3. шарҳи муносиби байтҳои Ҷалолиддини Балхиро интихоб кунед. А4 Б3 С1 Д2. мувофиқати рубоиҳои Умари Хайём ва шарҳи онро муайян намоед. А.Д. Б1 С5 Д3. сухан дар бораи кадом асари Зиёддин Нақшабӣ меравад? А3 Б1 С2 Д5. ба байтҳои Самандархоҷаи Тирмизӣ сухани муносибро интихоб кунед. А.Д. Б1 С4 Д3. муайян намоед, ки суханони зерин ба кадом образи баҳориёти Саидуи Насафӣ мансуб аст? А4 Б3 С5 Д1. муайян намоед, ки Саъдии Шерозӣ дар байтҳои зерин чӣ гуфтан мехоҳад? А.Д. Б5 С3 Д1. шарҳи муносиби байтҳои соҳиби Табризиро интихоб кунед. А3 Б4 С5 Д1. мувофиқати байтҳои Шавкати Бухороиро бо зарбумасал мақол муайян кунед. А3 Б4 С1 Д2. муайян намоед, ки шахсони зерин дар гӯштосбномаи дақиқӣ ба сифати кӣ муаррифӣ шудаанд? А1 Б5 С3 Д2. байтҳои зерин бо кадом зарбумасал мақолҳо ҳаммаъноянд? А5
Б4 С2 Д3 муайян намоед ки камолдини биноӣ дар байтҳои зерин ба кадом масъалаҳо ишора кардааст. А4 Б3 С2 Д1 муайян намоед ки камолдини биноӣ дар байтҳои зерин ба кадом масъалаҳо ишорат кардааст. А2 Б1 С4 Д3 муайян намоед ки камолдини биноӣ дар байтҳои зерин ба кадом масъалаҳо ишорат кардааст. А3 Б5 С1 Д4 муайян намоед ки камолдини биноӣ дар байтҳои зерин чӣ гуфтан мехоҳад. А1 Б4 С2 Д3 муайян намоед ки асарҳои дар сутуни чап додашуда аз рӯи мавзӯъ ва мазмун бо кадом асарҳои сутуни рост монанд аст. А3 Б5 С1 Д2 байтҳои зерини Амир Хусравӣ Деҳлавӣ кадом маъниҳоро бозгӯӣ мекунанд. А4 Б2 С3 Д1 мувофиқати байт ва зарбулмасал мақолро муайян кунед. А4 Б3 С2 Д1 хулосаҳои зерин ба кадом ҳикояти Анвори Суҳайлӣ, Калида ва Димнаи Ҳусайн Воизи Кошифӣ дахл доранд. А2 Б5 С4 Д3 мавзӯи ашъори Абу Абдуллоҳи Рудакиро муайян кунед. А1 Б3 С2 Д5 маънои байтҳои зерини Ҷалолиддини Балхиро муайян намоед. А3 Б4 С5 Д1 дар кадом жанри адабӣ навишта шудани асарҳоро муайян намоед. А1 Б5 С2 Д4 муайян намоед ки Саъдӣ Шерӯзӣ дар байтҳои зерин чӣ гуфтан мехоҳад. А5 Б4 С1 Д5 Д2 муайян намоед ки сухан дар бораи кадом асари Убайди Зокунӣ меравад. А4 Б1 С5 Д2 мувофиқати байт ва шарҳи онро муайян намоед. А5 Б3 С4 Д2 муайян намоед ки сухан дар бораи кадом адиб аст. А5 Б4 С2 Д1 аз рӯи мазмуни порчаҳои насрӣ муайян кунед ки он аз кадом асар аст. А4 Б5 С1 Д3 муайян кунед ки сухан дар бораи кадом китоби Аҳмади Дониш аст. А3 Б5 С1 Д2 муайян намоед ки масъалаҳои зерин дар кадом асари Садриддин Айнӣ таҳлилу баррасӣ шудаанд. А3 Б4 С5 Д1 муайян намоед ки ин асарҳоро ки ба тоҷикӣ тарҷума кардааст. А3 Б4 С1 Д5 муайян намоед ки сухан дар бораи кадом симои романи Шуроби Раҳим Ҷалил мераванд. А2 Б5 С1 Д4 муайян намоед ки сухан дар бораи кадом образи романи Ман гунаҳгорами Ҷалолул Икром меравад. А3 Б4 С5 Д1
сухан дар бораи кадом образи шуроби Раҳим Ҷалил меравад? А5 Б3 С2 Д1. муайян намоед ки сухан дар бораи кадом шеър ё асари Абулқосим Лоҳутӣ аст. А3 Б4 С5 Д1. мавзӯи асарҳои Сотим Улуғзодаро муайян намоед. А3 Б1 С4 Д2. муайян намоед ки сухан дар бораи кадом достони Мирзо Турсунзода меравад. А4 Б3 С5 Д1. муайян намоед ки масъалаҳои зерин дар кадом асар таҳлил баррасӣ шудаанд. А1 Б4 С2 Д5. муайян намоед ки масъалаҳои зерин дар кадом асар таҳлилу баррасӣ шудаанд. А1 Б5 С3 Д2. муайян намоед ки сухан дар бораи кадом симои повести ривояти Соғди Сотим Улуғзода меравад. А5 Б4 С2 Д1. муайян намоед ки маълумоти додашуда дар бораи кадом достони Мирзо Турсунзода аст. А2 Б1 С4 Д5. образи занонро аз романи духтари Оташи Ҷалол Икромӣ муайян намоед. А5 Б3 С2 Д4. муайян намоед ки маълумоти додашуда дар бораи кадом шеъри Мирзо Турсунзода аст. А1 Б3 С4 Д5. муайян намоед ки маълумоти додашуда дар бораи кадом асари Мирсаид Миршакар аст. А2 Б3 С5 Д1. аз рӯи мазмуни байтҳо муайян намоед ки онҳо аз кадом достони Мирзо Турсунзодаанд. А2 Б5 С4 Д3. аз рӯи ҷумлаҳо муайян намоед ки сухан дар бораи кадом симои манфии романи восеи Сотим Улуғзода меравад. А1 Б3 С5 Д2. муайян намоед ки Садраддин Айнӣ бо тасвирҳои образно киҳо ва чиҳоро дар назар дорад. А2 Б3 С5 Д4. муайян намоед ки сухан дар бораи кадом асари Садраддин Айнӣ меравад. А2 Б1 С4 Д3. муайян намоед ки сухан дар бораи кадом асари Садраддин Айнӣ аст. А4 Б1 С5 Д2. аз рӯи ҷумлаҳои додашуда муайян намоед ки сухан дар бораи кадом симои мусбати романи восеи Сотим Улуғзода меравад. А2 Б3 С1 Д5. мувофиқатро муайян намоед. А3 Б1 С2 Д5. муайян намоед ки сухан дар бораи кадом симои романи дар орзуи падари Кароматуллоҳи Мирзо меравад. А3 Б4 С5 Д1. масъалаҳоеро ки дар шеърҳои Мирзо Турсунзода ба миён гузошта шуданд муайян намоед. А3 Б5 С4 Д1. муайян намоед ки сухан дар бораи кадом симои қиссаи паррончакҳои Абдулҳамид Самад меравад. А3 Б2 С1 Д5. мавзӯи ашъори Пайрав Сулаймониро муайян намоед. А2 Б1 С5 Д3. муайян намоед ки сухан дар бораи кадом асар меравад. А5 Б4 С1 Д3.
муайян кунед ки сухан дар бораи кадом симоҳои романи восеъ меравад. ад, б5, с1, д4. сухан дар бораи кадом достони момӣ қаноат меравад. а5, б3, с2, д1. мувофиқати шарҳ ва номи шеъри Бозор Собир муайян кунед. ад, б1, с4, д3. муаллифи асарҳоро муайян кунед. а4, б1, с2, д3. муайян кунед ки образҳо аз кадом асар оварда шудаанд. ад, б4, с1, д3. намунаи субтести адабиёти тоҷик, яъне ки дар имтиҳон ба монанди ин намуна ба шумо меояд ки обши 20 дона тест меомадааст. 1, 2, 3, 4, 5 дона мувофиқа. кӯ биёхай инҳоро ҳам тестар кор мекунем. дар имтиҳон ба шумо 1 дона варақаи сурх медиҳанду ва як тои дигар ба монанди китобча аст ки дар онҳо саволҳо ҳама шумо омадааст ки дар он китобча сиёҳнависе бошад ва варақаи сурх бошад асосӣ аст. дар китобча шумо метавонед оз дона сиёҳ кунед, кор кунед, боз дар марказ ба шумо мефаҳмонанд. тести якум а, тести дуюм б, тести сеюм а, тести чорум б, тести панҷум д, тести шашум а, тести ҳафтум с, тести ҳаштум а, тести нуҳум с, тести даҳум а, тести ёздаҳум с, тести дувоздаҳ д, тести сездаҳ б, тести чордаҳ д, тести понздаҳ б, тести шонздаҳ а, тести ҳабдаҳ с, тести ҳаждаҳ б, тести нуздаҳ д, тести 20 с. 21 а4, б3, с1, д2. 22 а1, б5, с3, д2. 23 а5, б4, с2, д3. 24 а2, б3, с5, д1. 25 а2, б5, с4, д3. хайр дӯстон, аз фани адабиёти тоҷик ҳам ба анҷом расид. ба шумо муваффақиятхоҳонам чӣ орзу мақсаде ки дар супоридан доред ба он бирасед. дар канал аз дигар фанҳо дар плейлист маркази миллии тестӣ ҳаст. шумо озодона метавонед дарёфт кунед. хайр дӯстон, то боздид.